И хеле акцара дигар ягон ҷуда намеёбен духтаро успед кунен ками камш мондагай нигоҳ кунен платьёи туркии фасони хушрӯбе ки 500-600 сомон мефурӯхтанд ҳозир аксияи калон ки сар додагиян 200 сомон леки кам мондагай расчётотона бигирен 200 сомон бори нав мебиёи аллакай ин нарх намеёбен марамат успед кунен ира бинен турецкиё чихо хушрӯчаян манаин нарядния диден часпидагиай бинен чихо фасонакай манаин хел однотониш ҳастай ира бинен ишам бинен чихо фасонай не варионкаша бинен охи чихо хушрӯай 200 сомон 500 сомона кирто ҳамаш 200 сомониш дагиай доставкаям доран духтарако интизор набошен ҳамин видеоро диден ку дарав биёен ё ки заказ кунен ки доставкатон бикунам барои ки тамом мешава марамат маркази савдои товера товер тамошобино пешина бозори ҷалҷам даян чораҳада ина марамат дуи мошина як магазин пеш лесница даян ба осонӣ пайдошон мекунен инам дуи мошина як магазин биёен нигоҳ кунен охи чихо хушрӯан ҳамаи ҳамин 200 сомоне мана марамат бурд мекунен духтаро бурд мекунен сезонуш омадестай аллакай 500-600 сомона мешава лекин ҳозир ки шанс дорен биёен бинен ва духтаро нигоҳ кунен и хели нарху хели акция ягон ҷода нестай ина нигоҳ кунен амира акцияи калони калон сар додагай инам хел двойкачаҳои турецкие ки 650-700 сомонай 300 сомон карде на апа 300 сомон кардагиян ина марамат ира бинен чихо хушрӯ ина брючнишам ҳастай юбкадоршам ҳастай хулоса беҳад моделакҳои фасон 300 сомон турецки каседа дар корай камай духтаро расчётотона бигирен то ин ки ҳамада бираса ина марамат духтаро ина дяскотон чанд сомай ёшам ҳамин нархая ҳамаш 300 сомонӣ инаи модело бо 450 сома 500 сома 600 сома ҳамхали моделояй ҳамаш кадомиша мегирен ҳозир 300 сомон шудагай иҷада интихоб зиёдай манаи қисман бинен ҳамино двойкачаҳои туркии 300 сомонаян ина 500-600 сома 300 сом шудагиян хулоса рақамо ҳаст муроҷиат кунен доставкатон мекунанд суроға маркази савдои товер пешина ҷалҷам бозор буд ку духтаро анамин маркази савдои товер даян дуи мошина як магазин баъд аз ами лесница биромадан як магазин мешава дасти рост як магазин ба осонӣ пайдошон мекунен леки духтаро бурд мекунен буракҳои туркиям қа бисёр доранд двойка кирта плаш ҳамаи чи доранд ҳамаша як баробар зиёд арзон кардагиян доставка низ ҳастай бовар кунен духтаракҳои хеле распродажа ку дига ягон ҷода намеёбен распродажаи зури зур рафтестай нигоҳ кунен инам хел киртои спортстили турецки оригинал 200 сомон шудагай бовар мекунен 500 сомона кирта 200 сомон шудагай успед кунен духтаро камай успед кунен ки дига бор ки омад ино 500-600 сомонаш мебиёя хулоса нигоҳ кунен инам хеле двойкоям ҳамаш 200 сомонӣ бор усолайнем қамондагай барои ҳавай ин нарх додестиян духтаро расчётотона бигирен бори навда аллакай 500-600 кам намеёвен ира нигоҳ кунен вязкаи тонкишам ҳастай двойка манайхе киртои спортстилшам ҳаст ина ира бо мешава кардиган барин пӯшен мешава кирта барин пӯшен манайхе двойко ҳаст бинед чихо хушрӯчанд турецкиёи фасон ҳамагӣ 200 сомоне духтаро марҳамат маркази савдои товер тамошобино пешина бозори ҷалҷамда дуи мошина даян амира назди ҳами вай даян духтаро лесницада ба осонӣ пайдошон мекунен мана марамат агар гирифтанӣ бошен бо нархҳои дастрас хоҳен доставкатон мекунанд хоҳен ина биёен аз наздик пӯшен бинен харидорӣ кунен духтаро як распродажаи зури зур рафтестай духтаро ҳатман то охира набора тамошо кунен бурд мекунен ина нигоҳ кунен инами хел киртои тоза турецки якм сорту якм даст ҳозир сезоншон омадай духтаро бовар кунен аҷоибот хушрӯан спортстилшам ҳастай ина ҷоравакшам ҳастай хулас тамоми модело ҳастай нархшон аксияшдай 400 сомӣ будан ҳозир бошад нархҳошон 200 сомона 200 сомон духтарои спортстила бинен чихо фасонакай ина 200 сомон каседа дар корай метавонен ки муроҷиат кунен доставкатон бикунанд ё ки вай фиолетовиша бинен иқа хушрӯчаяй ё ки нависен агар хушрӯ надида бошен расмоша мепартояндтона ҳамагӣ 200 сомон марамат маркази савдои тачтовер товер тамошобино марамат товер пешина ҷалҷам чораи пешина ҷалҷам як мошина меша дуи мошина даяна
дуи мошина як магазин ма рақамашона мемонам ва ира бинен иқохшрувай багиза еда ягонҷо дидем багиза 200 сум боша духтаро марамат бурд мекунен бовар кунен ку беҳад сифати зур доран нарх ку вообще арзони арзон хеле курто бисёр айҷада дар як навор нишон дода намешава шумо вақт дошта бошем биёен аз наздик бинен лекин натонен омада нависен доставкатон кунан боз як аксияи зури грандиознаи дигар тамошобино нигоҳ кунен инам хеле кожанка плаш чизе ки мегирен ку мебинен чизеша ҳамиҷада ҳама 650 сомона борай 650 кам нестай бовар кунен духтарако ина ҳозир 350 сомон кардаган ҳами акция дер давом намекунад духтаро успед кунен ами адрӯзада аллакай ҷамбаст мекунанд барои ҳавай успед кунен харидорӣ кунен ки баъд намеёвен шуна аллакай ин нархаш дига мешава 500-600 кам намеёвен хулоса духтаракои хушрӯ нарх 350 сомоне беҳад фасонакай 350 сомонӣ иҷа куртаям ҳама чишон арзон кардагиян ина хоҳишмандо биёен нигоҳ кунен шарфам ласинаям ҳама чи доранд сифатҳои зури зурай борошон духтаро марамат 50 сомон шарфотон туркия на шарфотона диден ина хеле шарфакои фасона диден турецкиян иноям 50 сомон шудагай суроға маркази савдои м товер пешина бозори ҷалҷам дай дии мошина марамат ина биёен чораи якум советский биёен бинен ба осонӣ пайдошон мекунен харидорӣ кунен духтаро агар наёфтен суроғара марамат рақамо дар рӯи экран ҳаст муроҷиат кунен мефаҳмонантона сумкора дидестен духтаро ҳамаш сумкои туркиян ҳамаш бори оригиналай марамат 300-350 сомона сумкаяй лекин акция рафтестай амирада медонен чанд сум шудагай ина қисми поён ҳамаш сумкачаҳои хушрӯи 150 сомон туркиёи фасон шумо ира бинен як борак бинен аҷоиботай худаш маълумай чи хеле сумкаяй духтаро ина 150 сомон и качествора бинен ҳамеша мемнархай хушрӯ 150 сомоне духтаро ана баъдан нигоҳ кунен и қисми боло боша ина серияди дигарш боша турецкиёи оригинал 200 сомон ки 350 сомон нем модело 350 сомонаян лекин ҳозир аксияи грандиозни рафтестай 200 сомон кардагиян маркази савдои м товер пешина бозори ҷалҷам чораҳаи медонен якум советский даян дии мошина назди лесница якум магазин мешава ина биёен иҷода куртарам шарфам ҳамаи чиро арзон кардагиян борошон да гап нест бовар кунен борошонам хасифатош зурай беҳад арзон кардагиян вай вай духтарако нигоҳ кунен и қахшу чаян ино акция рафтестай бинен бонам хел сангчадор муҳрачадори хушрӯ украшения кардаги материалакшам фасон кирта почаян барои келинчако барои духтарако барои неми подросткови размерако нархаш ҳамаги 130 сомон акция шидай 130 сомонӣ ман ин хел халатам астай брукушкати 130 сомон ана баъд абайни стилиш ҳаст ино материалшон медонен хеле ламиражаим хушрӯчае ки сезонушаки нав омад духтаро мана 130 сомон и гулоира бинен чи хел гулои хушрӯ доранд духтаро ина бисёриё мехостанам хеле кирто марамат акция рафтеста 130 сомонӣ аз ин двойкачоя ку брукакошон кати мана хел киртоошам ҳастай ишам 130 сомон мана ишам 130 сомон хулас беҳад бисёр хушрӯ аксияи зур ҳамаги 130 сомон маркази савдои м товер пешина бозори ҷалҷам буд ку духтаро чораҳаи якум советский дии мошина назди лесница даян ман амин якум магазин амин лесница мебиёен якум магазин мешава аз тарафи дасти чап хулоса ба осонӣ пайдошон мекунен духтаро беҳад борошон хушрӯвай аз тарафи дасти рост аз тарафи дасти рост духтаро ина сумкоошонам неми куртоошонам турки ҳамаи борошон фасонай пояфзоли хушрӯам доранд пояфзолошонам арзон кардагиян нигоҳ кунен духтаро ласинаву пижамаву чизе мегирен арзонай пижамаотон чанд сумай 130 ира бинен арзонира бовар кунен духтаро и хели нарх ягон ҷода нестай инам хел ласинои фасони турецкӣ бинен чи хел фасончаян ам хели сангча доран апа сангча дорш ҳастай бесангчаш ҳастай мана нигоҳ кунен чанд намудуш ҳастай сафедшам ҳастай гипюрдор диден духтаро ҳамаша медонен чанд сум кардагиян ҳами бор 100 чанд сума борай
ҳозир 60 сомон кардаган. Ин айҷада пижамош ҳастай. Пижамое ки 170 180 кам нест ку нами Туркиё. Шумо чанд сом карден? 140 сомон кардаган. Марама духтарако хеле нархи ягон ҷуда намеёбен. Баъд ин румолое ки мебинен ку румол, шарф ин инҷа чанд намудай ҳамаш турецки оригиналошай 50 сомонӣ кардаган. Хулоса маркази савдои М Товер пешина бозори ҷалҷам буд ку чораҳаи якум советский. Анам ҷадаян дуи мошона якум магазин. Марамад биёен бинен ҳама чишон арзонай. Ана акнун дар ин ҷо боша инчунин куртои эспира турецкиёи фасони хушрӯ ипекои хушрӯве ки бисёриҳо мепурсиден акция шудагай 1000 сомон 1200 сомона ҳамаш 600 сомон шудагай. Успед кинен духтарако 600 сомон манаиш ҳастай манаи фасонуш ҳаст азанаи ҷакардоҳош ҳастай. Ине бинен хучи хушрӯчая духтаро беҳад материалошам хучам хушрӯван ҳамагӣ 600 сомон бурд мекунен. Ипеки эспирара шумо аз ин нуқтаи савдо ҳамагӣ дар 600 сомон харидорӣ мекунен духтаро. Успед кинен тамом нашуда омада аз наздик бинен харидорӣ кунен. Духтаро бо як чиз дига тамошобино иҷада на танҳо мисол эспира балки куртои спорт стили фасон ҳастай арзон кардаган бисёр курторо арзон кардаган. Ина двойка мегирен курта мегирен ҳатман анамин нуқтаи савдо биёен. Маркази савдои М Товер пешина бозори ҷалҷам буд ку чораҳа духтаро чораҳаи якум советский. Инам ҷадаян даи мошона марамат М Амира мана иҷада бу халатоям аст на халатотон чандай ва инаи халатора ку 550 сомон кардаган боре ки 800-900 ай ку 550 сомоне духтаро бовар кунен хеле нархи ягон ҷода нестай. Мана успед кунен биёен бинен харидорӣ кунен омада наметунен даставка ҳама ҷо доран. Хушрӯгии борора бинен охи духтаро чихо хушрӯчаян акция шудагай акцияи грандиозни духтаро марҳамат 350 сомон ҳамҷа чизе мебинен. Ин хеле тройкашам аст двойкашам аст спорт стилшам аст мана хеле натуралкои фасоншам аст хулас кадомешам мегирен 350 сомон. Ира бинен хучи хушрӯчая сангош ҳамаш сангчои тоза материалош натуралка. Ина ин жимпира ку кардиган боша турецкиёи оригинал ҳамёшам 350 сомон шуди духтаро. Ина курто боша бори Тошкентай духтаро натуралкои оригинал блескша бинен ранги бархат метова беҳад дизайнои фасон дора мана духти фасониш духти ам хе қиматии боиш духтаро ҳамагӣ 350 сомон шид. Марама духтаро кадомеша мегирен. Ина двойка чашам бинен чӣ хушрӯй брукушкатиай брукуш клёши фасон духтагай. Ана ин боша туркияй иш боша бори гуанҷоай хулас беҳад нархҳо арзон. Маркази савдои М Товер марамат биёен чораҳаи пешина бозори ҷалҷам чораҳаи якум советский духтаро дуи мошона даян назди лестница бинам биёен якум магазин мешава назди лестница ба осонӣ пайдошон мекунен бовар кунен ҳамаи борои камҷа аст ку ҳамаш арзон кардагиян даставкаям дорам. Маркази савдои М Товер тамошобино нигоҳ кунен пешина бозори ҷалҷам чораҳаи якум советский дуи мошона меброем духтаро бовар кунен либосои туркира ҳамаша арзон кардагиян. ҳозир ҷудогона наворошам мемонам ҳатман тамошо кунен. Духтаракои азиз дидена вориди бино мегардем анам хеле лестницакати дуи мошона меброем нами назди лестница дай магазин ба осонӣ пайдошон мекунен. Ласинои туркӣ медонен ҳамое ки 100 сом 150 сом айква то базеош 60 сомон шудагай бовар мекунен 60 сомон. Ина дуи мошона ки биромадем нигоҳ кунен духтарако анамин магазин якум магазин мешава аз тарафи дасти рост сумкаям доран пояфзолам доран пижамои хушрӯам доран куртаву двойкаву ҳама чи хулас доран охи кожинкои фасон доран марамат марахамошонам мемонам агар хоҳен даставкатон мекунан хоҳен ина биёен аз наздик бинен духтарако бурд мекунен. Ира бинен охи хеле нархи ягон ҷода нестай куртои 600 сомон 200 сомон шудагай бовар мекунен ини кожинкои 700 сомон 350 сомон шудагай хулоса ҳамаи чи арзону дастрас марамат сумкаҳо ҳамаш турецки оригинал.